Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарум Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорум. Як хоҳиши бародарона нагзаронда тамошо кунем. Ганда важне сахти бармонем ва основном барои бачаҳо, бародарое ки нияти зангирӣ дорем, бародарое ки занг гирифтем, навнидавна ва бародарое ки зан дорем. Видеои мо ограничения дорад ай 18 сола боло. Кадоме ки хурдай тамошо накунем. Камтар суханои кӯчагӣ, суханои қаббе, суханои мардона, суханои калонастай даҳедорум. Но маҷбур шудем ки имрӯз ҳам хеле видео кунем ба шумо бирасонем бародаро. Агар гудако бошанд лучи тамошо накунем. Ма намедонам ба кадом забон фаҳм монам. Якум дараҷа фарқият надорад. Зану мард, бачаҳои ёш, духтарои ёш. Мо бисёриёмон худо бахша ранги дикиш дагем. Вот от слова совсем нем дикий аст. Ко ҷунгли дигаро да мегардан, аммо состар андажи. Мо агар як камбуди як каса бидем дарова телефон кад медавем сёмка мекунем ҳодиса тв, пабис тв биррафт. Фикр намекунем результат чӣ меша, оянда чӣ меша. ҳаёти вай духтара месӯзонӣ, ҳаёти вай модара, ҳаёти вай хоҳара. Диди барои як замечания як намедонам амри маъруф ки як чи бифаҳмонаш, қабул накард. Чӣ дар кораи сёмка кардан мондан? Акии фикри ақидаи мара дуруст фаҳмед. Дуюм дараҷа биёед мо ози камтар мефаҳмонам оиди бисёртар ҷудо шудани оилаҳо ва чӣ хеле ки бисёриётон дидесем последнее время дар интернет бисёрай ситуатсие ки худо бахша бародаро сразу мегум тона мара дуруст фаҳмед. Ман ягон ам духтароро намешносам. Пушти ягонташа нагирифтаистам. Ман ва ёро зашишат кардани нестам. Но как мардак ман дар гарданам қарз донистам, ба шумо расондестам. Шояд камакакам боша ёрдам бития ва камтар як каса гардонам. Ана духтареро ки бо амрои калон писаре меқапам. Ана акай шаҳр кардагия ёки додараш кардагия. Ина занат мега сёмка мекуна дигару дигар. Ман приветствовать намекунам амихел короро ки ба навор гиридан интернет монӣ чӣ хеле набошад. Ин неправильно. Бо хто медонем бародаро. Ана сабаби бисёртар ҳамин корро дар чия? Шайтон айрам мезанад, дуруст? Шайтон чӣ қадар одамои бузург айрам мезанад. Тим боле ки мо шумоем. Одамое ки алҳамдулиллаҳ 5 вақт намоз мехонанд, қориян, муллоан, ҳоҷиян, но серавно айрам мезанад шайтон. Шайтон любой хто мекунад айрам мезанад. худо ҳамамона барои рост ҳидоят кунад, имомона мустаҳкам кунад ки шайтон натуна ҳамин кора карда. Но ман мефаҳмонам, бо мегум ман духтароро зашат кардани нестам, пуштишона нагирифтаистам, ӯ духтара намешносам. Просто мефаҳмонам ситуатсияро ки бисёр ҳолатода сабабаш дар чия? Мо виноват худ монем бачаҳо. Агар аҳамият дода бошем, биёй ҳозир ҳама худашда савол бикя. Мардаки мамонӣ пушти экран шумо тамошо дорем бародар. Мисол гордости мардакӣ катия рӯи номуси мардакӣ биё гап занем. Бачаҳое ки зан дорем, бачаҳое ки нав зан мегирем, бачаҳое ки нидавна зан гирифтем ва дигару дигар. Мо агар аҳамият дода бошем, бисёр ҳолатда зан мегирем, ранг як мода шудаги Тоҷикистонда. Зан мегирем, дар Тоҷикистон мемонем, миёем Россия. Солош кати мегардем. Чанд сол мегардем. Бачаҳо ҳастан 3-4 сол мегардан. Как будто намедонам зана гирифтагия дар хона мондагия ранги шкафи хона. Тамом ба ҳам. Ассалому алейкум. Мо худмон миёем. худо бахша. Тарафи чапа нигоҳ мекунӣ Наташа, ин тараф ҳам мебинӣ Оксана. бо худо бубахша як хел беномусҳоро мераванд назди ҳамон Наташа ва дигараш, нафси худ чанд мекушад. Оила дар Тоҷикистон бародаро, агар хато накунам, ака уже сухано ки рафт, нафси духтар ай марда зиёдтар ай, агар хато накунам. Дуруст? Дуруст. Он хай чӣ багани зан мегирем дар Тоҷикистон мемонем 2-3 сол. Баъд конечно сар мешава амихел коро. Баъд зинокорӣ сар мешава, фиребгарӣ сар мешава. ҳамаш рӯи ҳамие. Но зан гирифти буги зан табиё агани Москва. Диди ки қиин да ямуҷа натонистести. Но барои Тоҷикистона, барои падар модара намегирем ки мо зана. Илтимос дуруст фаҳмем. Ё ки бисёр ҳолатода мешава ки бо мегум бародаро. Ман духтароро зашат накардаистам, виноват ҳастам. Просто бисёр ҳолатода мо виноватем бародаро. Зан мегирам, определённое время ҷудо мешавам. Духтаи тария, духтаи тария. Бача, пешай зангирӣ духта да даст нормалӣ буд ку. Ту нағз диди гирифти, чизеши ту кади ягани. Виновате дар дасти шумо ҳам хеле чи. Ай уҳдаш баромада натонисти ягани. Чӣ виноват мебурем духтара? Бо мегум, хо бисёр ҳолатода духтаро виноватам. Бародаро, беҳаққорат илтимос. Просто ман как намедонам чӣ бугум, ман вақти якчанд бор ҳамин видеоро тамошо кардам, ҳам хеле содам анализ кардам, баромадам, действительно ҳамин хел ҳастай бародаро. Вот от слова совсем действительно ҳамин хел ҳастай. Мо зан мегирем, миёем 3-4 сол дар иҷа мегардем. Зан дар Тоҷикистон ай. Но худтон бесем фикр кунем.
мо як шавқ ҳавас мешавад давид пеши Наташа ӯ дар Тоҷикистон бад конечно зино мешавад бад конечно шайтон айран мезанад бо мегум нафси духтару ай бачаҳода бисёра ё ки бачаҳое ки бад нағз бибинем бисёри бача яге рӯз духтаруро меорен дар ҷамъи партоин айудаш баромада наметонем бародар айудаш баромада наметонӣ бар дар Тоҷикистон мо пухтан бира дар Тоҷикистон кор кар но дар инҷа 2-3 сол мондан зан чӣ ба гирифти ягане хайна бестен как мардак ҷои вайш нест вот как мужчина комментария кунем бигӯен ман нодуруст гуфтеста бошум иншалло ки действительно нодуруст бошум ман дар оянда видео мекунам мегӯям бародаро мебахшед дӯстон оинаи ҳамдигарам ман хатои кеса бошум наистин ман ислоҳ мекунам ман признават мекунам ашикама агар ман хато кунам ҷои вайш нест но ман фикр мекунам ки то што гуфтестам бисёриё дастгирӣ мекунам биёин хайр действительно ҳамин хел кунем мо барои Тоҷикистон зан намегирем барои хонавода зан намегирем хайр мефората биги аз зани дигар сеюм шагир чорум шагир айудаш баромада тонем гирем чорум дар ислом дуруст ай чорта зан но метонем бигирем но нигоҳ кунем намонем охи баъди намешавад баъд намхе сёмка мекунам мепартоян интернет ин намега ма қапидам мега ин намега қапидам иша янгаша сёмка кадаге хуарша сёмка кадаге вайша сёмка кадаге мо нағз мебинем ҳам чизеро дидем сёмка мекунем интернета мепартоем как будто медал наметям хай бас кунем охи намедонам бас киҷора мегирем ба сёмкатон бисёр блогеро дам дахл дора ҳами коро инами чизе ёфтан ютуб да мепартоям чизе ёфтан ютуб да мепартоям ина ма ира қапидам ира ма қапидам қапиди маладес як кас нест гуноҳи худона дар интернет монанд як кас нест гуноҳи мана монанд чикали ки агар хато накунам кадом ваймон гуфтаге агар хато накунам ба фикрам ҳазрати умарай ё умар ибн ал-Хаттаб ё ки дигараш буд меган агар ки ҳами шахсият да одамизод агар мисли ақидаи фикри ақидаи якдигарро медонистанд ки чӣ фикр дора якдигарро шамшер карда встреча мекардан мо ҳами хеле хайр намедонам охи биёин аку уже намедонам як камтар боли правильно уже вай кунем якдигарро дастгирӣ кунем намедонам мисол насиҳат кунем намонем байни шумо ҳами хеле одам боша ҷуротон боша квартиратон да зиндагӣ мекунад зери 4 сол рафтагӣ нест Тоҷикистон бизан як шапалов равонаш ки Тоҷикистон ман дидаги модаро гира мекунам фарзандошона мекунам занг намезанам хай то кая давом мекунам не вот действительно ман шумо да биёин ҷои вайш неста действительно мегум як чанд сол пеш буд ман хона занг мезадам но буд моментое ки як ҳафтада як бор 5 рӯзда як бор ҳамхел як 2-3 сол шид як рӯз мефаҳмам ки модарҷонам азаш нест шумо бовар кунед агар ман қариб 2 сутка хоб кардаги нестам 2 сутка фақат оби дида кардагим просто дар ки ҷо худ ма задан надонистагӣ нестам чӣ қадар шарм кардагӣ будам чӣ қадар изо кашидагӣ будам ай худам ки мисол ҳамин қадар ман низ кишидам ҳамин кора кардам мисол занг намезадам но занг мезадам ну тез не мо дар як рӯз миллион бор телефона нигоҳ мекунем телефона занза модар да занза оила да занза гап за охи тез алоқа да бошем ки шона мо аю чуна бироран ки як шавҳар доран дар Россия гаштеста оки бечора модар хай модар ко аёдаш намебирора но занам ҳамин хел ки ҳаста ну што бинам хеле гапу чап нашава мо занг намезанем интерес намекунем суроғ намекунем баъд сар мешава ҳамаи микоро бародаро илтимос якум шуд биёин беҳақорат биёин просто дуо мекунем дар ҳаққи якдигар дар ҳаққи ҳар як бародари тоҷик дар ҳаққи як бародари ғариб ки дар ҳамин ҷанба дар ҳаққи апаву хоҳаро ки худо эмоншона мустаҳкам гардонаву бо сабр бошам илтимос бо як бор дигар мегӯям бачаҳо ки нав зан мегирем шумо дам дахл дора занг гирифтем бигирем биёрен зантона шумо фикр мекунем ки зан бигирем агар иҷа биёрен шумо да дарди сар мешавад дарди сар намешавад бовар кунед ризқи ҳамун зан та аллоҳ тада метия та амора бихӯронӣ ози мора биёр биган мегам ман пули квартира дода наметонам серьёзна ози агар мен бихапана дел бара депортация кунам мега 50,000 айтаи замин меоӣ мети пули квартира дода наметонӣ оилата хонда наметонӣ барои адел мо сум меёбем хашто хулоса бирорем бародаро бахшиши зиёд яке агар ягон каса задиват кардагӣ бошад но фикр мекунам ки ягон ҷои вайш набуд но бо мегум бо такрор мекунам камбудӣ бошад нависед иншолло дар оянда ислоҳ мекунем ман чанд бор дидам ҳамин видеоро действительно уже дилам набардошт ва ният кардам ки ҳамин хел видео кунам ба шуморо бирасонам камакакам бошад намедонам как бародар как додар мумкин ма шуморо додарам акаям как писар фарқ надорад как бародар қабул кунем бародаро накунем илтимос якдигарро ҳурмат кунем занг гирифтем биёрен ё ки тез тез бирен ина хел ситуатсион нашаванд
боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигоҳбонтон. Ассалому алайкум.